номи худованди бахшанда ва бениҳоят меҳрубон. Бародарои азиз, имрӯз хостум барои Колия Таҷик, Комроншоҳ камака гап занам ки мошенники дигари дурӯғгӯе ки мардума дар фреби худаш тов дода истад. ин одам аз барои Аллоҳ мега, аз барои Аллоҳ кор намекунад, рӯша сиёҳ мекунад. Ин камтар зардия не ки рӯша сиёҳ мекунад ки ин одам ҳамин зборое ки мекунад барои май далеле ки дорум барои збори мекардагиш 50,000 рубл талаб кардесай. баъд ин бародаро ҳоз як видео дига кардагиай барои ов ҷамъ кардесай. далел надора, яъне ки ҳамунҷо аниқ кардагӣ нестае ки худаш намедонад ки дар ҳақиқат ҳамунҷо об дар кора ё ин ки не. ва баъди ин ай ҳама муҳим ки картҳои худша мондагиай. бародарои азиз, агар ки ман ҳамирӯз вақт дода будам Комрона, агар ки ҳамирӯз то соати 5 кор намекард, ман видеома мегузоштам. агар успед кунам, ҳамирӯз ҳатман ман видеора мемонам. агар успед накардам, агар видеора пурра на YouTube мемонам. Аллоҳ нигаҳбонтон бошад.